бинандаҳои азизи телевизиони Сафина салом. Инак барномаи навбатии олиҳаро манзуратон мегардонем. дар барномаи имрӯзаи мо ҳузур доранд яке аз чеҳраҳои намоёни илму маориф ва сиёсат, вакили маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон Шарофзода Гавҳар. муаллимаи азиз, шуморо ба барномаи олиҳа хушомадед мегӯем. Ташаккури зиёд ки омадед, вақт ёфтед, даъвати моро пазируфтед. Саломат бошед. муаллимаи азиз, чун бо шумо мехостем суҳбат кунем, маълумотномаи шуморо аз шабакаи интернет дарёфт намудем ва дар он ҷо гуфта шудааст ки Шарофзода Гавҳар доктори илмҳои филологӣ, профессор ҳастанд. яъне мехостам дониста бошем ки аз кай роҳ гирифтед сӯи илм, яъне кай ба илм машғул шудед, шурӯъ кардед? роҳи илмии шумо аз куҷо оғоз шуд? Саломат бошед Дилафрӯз. Рости гап, роҳи илмӣ замони бачагӣ, шояд инро илм ҳам гуфтан мумкин нест, зеро замони бачагӣ ҳарчанд ки мо дар қатори аҳли деҳа, дар қатори мардуми миёнаҳоли деҳа зиндагӣ мекардем, лекин падару модарам барои мо 11 нафар фарзандои хонавода як китобхона дошт ва ҳар шом пеш аз хоб падарам назорат мекарданд ки мо чӣ кор карда истодаем ва мо ҳатман аз китобхона ки як ганҷи бебаҳои ҳамон мардуми аҳли деҳ буд истифода мебурдем, ҳатто ифтихор ҳам мекардем ва мудом кӯшиш ба харҷ медодем ки аз ин китоб нисбат ба аҳли хонавода, нисбат ба аҳли деҳа, аҳли хонавода зиёдтар истифода бубарад ва оҳиста оҳиста таҳкурсӣ ба таърихи гузашта ошно шудан, оҳиста оҳиста шинохти худи миллат ва фарҳанг дар хонавода сарчашма мегирифт. рости ҳангоми гирди дастурхон нишастанам падару модарам ки бисёр аҳли фарҳангӣ ҳастанд, ҳарчанд ки аз мактаби шӯравӣ баҳра нагирифтанд, лекин гузаштагон ва бобову бобокалонҳо ки китобдор буданду қаламдор буданду аҳли суҳбат буданд, шояд таъсири ҳамонҳо бошад ки аз ривоятҳои бобоӣ мо мудом ифтихор мекардем, гӯш мекардем, афсонаҳоро гӯш мекардем ва ана ҳамин худшиносӣ ҳам таҳкурсии асосӣ аз хонавода сарчашма гирифт, зеро ҳар лаҳзае ки гирди дастурхон ҷамъ меомадем, ё падар, ё модар, ё момо, ё бобо дар бораи гузаштаи худашон суҳбат мекарданд, ёд мекарданд аз хешу ақрабо, аз пирони авлод ёд мекарданд ва ривоятҳои зиёд мегуфтанд ки мо ифтихор мекардем ва бо мурури замон оҳиста оҳиста аз замон таккони гирди дастурхонии модар ба олами дигари ҷавонӣ баргаштем, гузаштем ва рӯ овардем ба мактабҳо, ба мактабҳои олии кишвар ва маро бештар чӣ ба худ ҷалб мекард? нақши занон дар таърихи гузаштаву имрӯза. оё дар таърихи гузаштаву имрӯзаи мо модари тоҷик, зани тоҷик такондиҳандаи таърихи гузаштаи мо буд ё ин ки не? зеро мо аз Ширак хабар доштем, аз Питамир хабар доштем, аз дигар қаҳрамонҳо хабар доштем ва мутаассифона дар бораи нақши зан дар хонаводагӣ ва дар таърихи гузаштаву имрӯза хабар надоштем. барои ҳамин кунҷковӣ мекардам ва кунҷковӣ ки мекардам ва оҳиста оҳиста чун ба падари гиромӣ маро ба хондан оварданд. медонед, як лаҳзаи бисёр аҷиб буд вақте ки дар ҳамон роҳи зеризамини он вақт Путовский мегуфтанд, падарам оварданд, бозори баракат имрӯза оварданд ва 3 дона 5 сомонигӣ доданд. он вақт 5 рубл буд, 5 сум буд, доданд ва гуфтанд ки бачам душанберо медонӣ, ба хотири он ки маро бар нагардонад, чашмам ба иттифоқи нависандагон афтид ва хондам ки иттифоқи нависандагони Тоҷикистон. гуфтам медонам отаҷон. гуфт ки ин кадом бино аст? ман гуфтам ин бинои иттифоқи нависандагони Тоҷикистон. сарамро сила кард, гуфт ман аз ту ифтихор дорам, ман бовар мекунам ва ман аз ту ифтихор дорам. ана ҳамин силаи падар ва ҳамон орзуе ки кард, гуфт ки ман аз ту ифтихор дорам, ман бовар мекунам ки
ту фарзанди арзандаи ман ҳастӣ. дар давоми қариб 40 соле ки ман дар шаҳр ҳастам, ман шаҳрӣ нестам. ман ҳамон духтари деҳаям, ҳамон духтаре ки бо дуои падар омадам, ҳамон духтаре ки кӯшиш кардам ки ҳамон духтаре ки кӯшиш кардам ки ба орзуҳои неки падарам ҷомаи амал бипӯшам. чун ин кӯшишҳо бо мурури замон бо ман буданд, ҳамроҳи ман буданд ва хайр мо ҳам ҷавон будем. ҳар вақте ки пешпои ҷавонӣ рӯбарӯ бо мо мешуд, ҳамин сухани падарам дар гӯшам садо медод: ман аз ту ифтихор мекунам, ман бовар мекунам. ва ман хоҳиш мекардам ки имрӯз ана ҳамон дасти сила мегӯем, дасти раҳми падарона мудом болои сари духтарон бошанд. ин як умр шиори мо мешавад. мо дар зиндагӣ асло пешпо намехӯрем, зеро ана ҳамин муҳаббати падарона ё бусае ки аз пешони падар мекунад, дуо метиҳад, моро роҳи сафед нишон медиҳад. дар рӯзгор дар намемонем, чунки шиори мо дуои падар аст. ва бо мурури замон дар донишгоҳи омӯзгорӣ хондам, ошно шудам ва инқадар таърихи бою рангини миллати тоҷик дорад, ягон миллати дунё надорад. ифтихор болои ифтихор зам мешуд, ифтихор болои ифтихор зам мешуд. ва ман мудом мегуфтам, ба ҳамкурсон менишастем, суҳбат мекардем, мегуфтам ки ҳар шарёни хуни ман тоҷикона садо медиҳад. ин дар ҳақиқат ҳамин хел бояд бошад. ва ана ҳамин хел зина ба зина мо рӯ овардем ба илм. ва дар донишгоҳи омӯзгорӣ як устоди бисёр зебо, бисёр ҳалим, меҳрубон бо номи бобо Калонова Ҷонон Каримовна доштам. бениҳоят меҳрубон буданд ва ҳар лаҳза даъват мекарданд, дар кафедра суҳбат мекардем, мегуфтанд ки духтарам, аз ту як чиз кардан мумкин аст. яъне агар кӯшиш ба харҷ бидиҳӣ, ба корҳои беҳуда даст назанӣ, ту метавонӣ дар паҳлӯи ман дар ҳамин кафедра кор кунӣ. ва ин муҳаббату самимонаи модари маънавии ман буд ки дар донишгоҳи омӯзгорӣ ман соли 90 ба ҳайси лаборанти кафедра мондам. боз ба деҳа рафтам. падарам гуфтанд ки омадӣ. омадам. гуфтам падар. чӣ гуна истиқбол гирифтанд? бениҳоят хурсанд буданд. фазои хонавода чӣ гуна буд? бисёр хурсанд буданд. омадӣ? ман гуфтам омадам, лекин як маслиҳат дорам. устодон гуфтанд ки рафта бо падару модарат, бо хонавода маслиҳат кун, биё. чӣ мехостанд? пурсиданд. падарам бисёр инсони кам гап буданд. ҳа ё не мегуфтанд, гапи зиёдатӣ. ё ин ки сар меҷунбонданд, агар розӣ мешуданд, агар розӣ намешуданд, як нигоҳи аҷиб доштанд ки барои мо баъс буд. яъне не, розӣ нестам. мо гуфтанд ки агар розӣ бошанд падару модар, як дуошона бигиру биё дар ҳамин ҷо бо мо кор мекунӣ. падарам рӯи манҷа шиштанду ба ман дуо доданду гуфтанд хез бачам. бо дуои падар. бо дуои падар. ва ман соли 90 омадам фаъолияти кориро аз кафедраи адабиёти тоҷикӣ донишгоҳи омӯзгорӣ оғоз кардам ва то ба имрӯз зина ба зина бо ифтихор қадам мегзорам. бале муаллимаи азиз, воқеан шумо намунаи ибрат ҳастед, бонӯе ҳастед ки дар ҳар рости ҳар як маҷлис, ҳар як машварату ҳар як семинарҳо шуморо медидам, бо ифтихор назар мекардам, ифтихор мекардам ва мегуфтам воқеан ҳам бонӯи тоҷик имрӯз боиси ифтихор аст ва боиси намунаи ибрат аст, то биомӯзанд насли имрӯзу фардо. ва мехост саволи навбатӣ ҳамчунин аст, чун шумо гуфтед ки падарам бисёр ҷиддӣ буданд, дар баробари ҷиддӣ буданашон оромтабиат буданд. ва аз модар чизе нагуфтед? чун аз суҳбати мо оғоз шуд аз даврони тиллоӣ, аз даврони ҷавонии шумо. аз модари азиз чӣ гуфта метавонед? чӣ хотира доред? ман аз тамоми аҳли байтам, аз хонаводаам, аз гузаштаҳоам ифтихор мекунам, аз падару модари гиромиам ифтихор мекунам. модарам ба хотири он ки мо 11 нафар фарзанд ба корҳое ки наф надорад ба рӯзгори хонаводагии мо даст назанем, чӣ кор мекарданд? ҳамин китоби дохундаи Садриддин Айнӣ буд, ба ман медоданд, чунки модарам дар қатори аҳли
мардуми аҳли муҳоҷиршудаи водии вахш ҳастанд ва ӯро дар авлодашон дар хонаводагиашон ҳамчун хосияатсағира муроҷиат мекунанд, яъне аз 5 солагӣ ятим монданд ва касе дар ноҳияе ки ман зиндагӣ кардам модарам хештабор надоранд. ва ҳамон китоба мегирифту мегуфт ки ин одина рӯзгори мана пушти сар кардааст, инам ятим бекас, манам бекас, баланд баланд хон. манам уна мехондам. модарам гирья мекарданд, баъд мегуфт нақл кун. ҳатто ширҷӯшӣ мерафт, ҳатто тарафи ошхона мерафт ё ин ки тарафи аловхона мерафт. ман ҳамроҳаш будам. ҳамон китоба хон. ҳамон китоба мехондам, нақл мекардам ва аз ин китоб ба китоби дигар ро меовардем, аз ин назм ба назми дигар ро меовардем. ман медонам ки аз ҳама достони дӯстдоштаи модарам ин ғалабаи Таня буд. ғалабаи Таня буд, мегуфт ки баланд баланд хон ҳамина бачам. баланд баланд мехондам. акнун имрӯз ки худ модар ҳастам, мома ҳастам, эҳсос мекунам ки мақсади модарам як чиз буд. аз ҳамин неъмати бебаҳо ки илм ҳаст, ҷуз илм талаб накун ҳеҷ дар олам, он чиз ки туро ба ҳақ расонад илм аст мегӯяд. аз ана ҳамин ҷавҳари бебаҳо, аз ҳамин гавҳари бебаҳо нӯш кардани фарзандҳои хонаводашон буд. модарам бисёр зани ҷиддӣ ҳастанд ва бисёр серталабам ҳастанд. имрӯз ҳастанд модарам, шукри худо. синашон қариб ба сини 95 қадам монданд ва бедуои модар рахти сафар бастан ин гуноҳ аст. ман ҳар субҳ кӯшиш мекунам ки як бор садои модари гиромиамро бишнавам. гоҳе ноз мекунанд, дер занг мезанӣ, гоҳе карашма мекунанд, гоҳе ҳақ доранд. ҳақ доранд ва мо нозбардори аҳли байту аҳли хонавода алахусус аз падару модар бояд бошем. кадом хислатро аз падар омӯхтед, кадом хислатро аз модар доред? шабоҳатам ба модар аст, лекин фикр мекунам оромӣ ва тамкин аз падар дорам. чунки аслан падари ман инсони бисёр ором буданд. бисёр ором, кам гап мезаданд, лекин бо мақсад гап мезаданд. ҳамин як ишора барои фарзандҳо бас буд. фарз кардем дар хотир дорам, падарам аслан шикорчӣ буданд ва моҳидор буданд. тури моҳигирӣ доштем дар хона. тур бофта истоданд. аз мактаб ба мо супориш шуд ки оҳанпора ҷамъ кунем. омадам гуфтам ки отаҷон, мактаб гуфт ки оҳанпора ҷамъ кунед, равам бо гурӯҳи ҳамсинфом ё ин ки не. ваим як гашта нигоҳ карданду корашона, турбофишона давом доданд. яъне ки не. нигоҳашон не буд. агар ҳамин ҳолат отаҷон иҷозат метиҳед равам ё ин ки не, ҳеҷ чиз намегуфт, нигоҳ намекард ва корашро идома медод, яъне ки бирав. ва мо аз пайи кор мешудем. гап, таҳқир, дашном, ҳақорат қариб ки мо намешунидем. нигоҳ барои тарбияи мо бас буд ва модарам зиёдтар ривоят мегуфтанд, хотира мекарданд ва мудом бо ифтихор аз гузашта сухан мегуфтанд пеши мо. аз гузашта бо ифтихор ва ҳар чизе ки аз даст дод ин миллат, ин сарзамин, ёдовар мешуданд дар хонаводаи мо. фарз кардем Искандар чӣ кор кард, Араб чӣ кор кард, Чингиз чӣ кор кард, каламанора сохт. вақте ки дар бораи каламанораи Чингиз ман аввалин маротиба дар гирди дастурхони деҳотии хонавода шунидам, мегуфтам ки ки аз Чингиз, ки аз миллати ман каламанора сохтааст. ва бо мурури замон чун ба илм ро овардам, диданд ки Чингиз ҳамон Чингизи хунхор аст ки ҳатто то асри гузашта ҳамон ғаму андӯҳ, ҳамон дард, ҳамон даҳшат дар дили ин миллат мондааст ва имрӯз ҳам ҳаст, ки дар гирди дастурхон ёдовар мешуданд пеши фарзандон. барои як духтараки деҳотӣ чӣ гуна муяссар шуд? чун мо медонем ки шумо дар вазифаҳои гуногуни роҳбарикунанда фаъолият доштед. чӣ гуна муяссар шуд ба чунин қуллаҳои баланди роҳбарӣ бирасед? чун дар раиси кумитаи забон ва истилоҳоти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолият кардед ва имрӯз аз ҳифзи
ватан, ҳифзи забон сухан гуфтед. мехостем сухани моро, суҳбати моро ба ҳамин мавзӯъ идома медодед. ман ҳангоми суҳбат дар лексия, дар аудитория бо шунавандаҳои худам мегӯям ки ягон мақсад назди худ нагузоред ба ғайр аз мақсаде ки барои миллат хизмат кардан. чун самимӣ ҳастед, ташаббус доред, ифтихор мекунед, худшинос ҳастед, ана ҳамин зинаҳо бо мурури замон ва албатта бо дастгирӣ ва ҳидоятҳо ва бовариҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон шуморо зина ба зина мебарад. ин пеш аз ҳама боварии пешвои муаззами миллат аст ки дар ҳамин самт ҳамин зан аз уҳдаи ҳамин кор мебарояд. вақте ки дар ҷомеа меравед, дар симои шумо, дар суҳбати шумо, дар даъвати шумо мардум бояд ана ҳамон тоҷикияти шуморо эҳсос кунанд ва худшинос бошанд. вақте ки худшинос ҳастед, дар ҷомеа ҳам обрӯи худатона пайдо мекунед. медонанд ки ҳамин зан ҳозир ба мо дар бораи ифтихори миллию ватандорӣ сухан мекунад. ҳоли як лаҳза бестед, аз ҳамин муаллима пурсем. ҳамин муаллима медонанд ки ҳамин гузаштагони мо чӣ гуна буданд, киҳо буданд, аз кадом тухма буд, аз кадом нажод буд. чаро забони модарии мо зиёда аз 7000 сол умр дорад. авасто кӣ буд, чӣ буд, зардушт кӣ буд. ин барои як зани оддии деҳотӣ ифтихор аст ки мардум интизор мешаванд ва чизи хуб шунидан мехоҳанд. пеш аз ҳама боварӣ ва ҷуръат, фикр мекунам боварӣ ва ҷуръат. чун аз як дар оғози суҳбат гуфтед ки бо дастгирӣ ва роҳнамоии падари бузургвор омадед ба шаҳр, як духтараки деҳотӣ, ҷуръат пайдо кардед ва падари бузургвор ба шумо пеш аз ҳама ҷуръат додан, дар баробари дасти дуо бардоштан ҷуръат додан. фикр мекунам бонуи тоҷик ҳамеша бо ҷуръат буд. дилафрӯз бовар мекунед, ман вақте ки падарам дар ҳамон роҳи зеризаминии бозори Баракат гузоштан, мана соати 6 пагоҳӣ буд. то 6 бегоҳ ман як ҷомадон дар даст ҳамонҷа рост истода будам, чунки ягон гузар, роҳгузар ё ягон пайраҳа, ягон боғ, ягон мактаби олии Душанберо намедонистам. ҳатто чӣ ҷои шаҳр фарқ байни троллейбусу автобус намерафтам. намедонистам ки куҷо равам. ва бо мурури замон, он вақт бозори марказӣ ки буд, мардум харид мекарданд ва як нафар хонаи ҳамсояи мо меҳмонӣ бисёр меомад. Сайли, як духтарак донишгоҳи тиббӣ кор мекард, омаду гуфт ки русӣ карда. гуфт ки ту чӣ кор мекунӣ дар инҷа? ман гуфтам ки хонданӣ омадам. кӣ овард? ман гуфтам ки падарам русӣ карда. хай ва як табассум карду мана гирифт, бурд дар хонааш, роҳ дод чанд шаб ва ба ман Душанберо нишон дод. имсол мардуми шарифи Тоҷикистон 30-умин солгарди иҷлосияи 16-уми Шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистонро бо шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил карданд. яъне 16 ноябри соли 1992 дар қасри арбоби шаҳри Хуҷанд вакилзанони Шӯрои Олӣ дар паҳлӯи роҳбари давлат рост истоданд ва барои сулҳу суботи ҷомеа хизмати таърихӣ ҳам карданд. ва имрӯз мехостам дониста бошем ки дар парлумони касбӣ вакилзанон чӣ нақши муҳим доранд? бовар мекунед дилафрӯз, мо имрӯз ҳам дар парлумон истода на танҳо занҳо, тамоми вакилони мардумӣ бо ифтихор аз ин мактаби бузурги парлумони тоҷик ки асосгузораш пешвои муаззами миллат аст, қадам зада истодаем. бо ифтихор қадам мезанем ва тамоми дастуру супоришҳое ки ба хотири ривоҷу равнақ, рушду нумӯ ёфтани Тоҷикистони азизи мо аз ин беҳтару хубтар шуданаш талош варзида истоданд. ва бовар мекунед, ин ҳамон мактабе ҳаст ки ҳар нафаре ки аз ин мактаб дарс мегирад, ҳар нафаре ки имтиҳони ин парлумони бузургро мегзарад, ҳар нафаре ки дар толорҳои таърихии ин парлумон нишаста ҷаласаҳоро гӯш мекунад ё ин ки мегзаронад, шахсиятҳои таърихӣ ҳастанд ва бо ифтихор мудом ёд мекунанд ки ин асосгузори парлумони тоҷик ва пешбарандаи сиёсати ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз парлумони тоҷик сарчашма гирифт
ва асосгузораш пешвои мазҳаби миллат аст ва дар баробари ин аҳли парлумон имрӯз дар қатори мардуми шарифи тоҷик даст ба даст пешбарандаи сиёсати хиратмандонаву ободкоронаву сулҳофари пешвои мазҳаби миллатанд. чун аз ифтихор гуфтед, аз номус гуфтед, аз ҷуръат гуфтед, аз ғурури миллӣ гуфтед, шумо аз чӣ ифтихор мекунед дар зиндагӣ? ман пеш аз ҳама аз тоҷик будани худам ифтихор мекунам. ин самимӣ аст. ва баъд аз падару модарам ва аз фарзандои гиромим ифтихор мекунам. аз ватани азизам ифтихор мекунам. барои ифтихор кардани миллати тоҷик ва ҳар фарди тоҷик сарчашмаҳо ангуштшумор нестанд. мо аз ҳар нафас, аз тинҷию оромӣ ифтихор бояд кунем. аз ҳар рӯбарӯ шудан бо ҳолатҳое ки дар ҳамсояҳо ҳаст, фарз кардем ҳолатҳои ҷангие ки имрӯз ҳамсояҳои мо доранд, ва ҳар лаҳзае ки шаб ором ба болин сар мегузорем бояд шукрона бигӯем ва ифтихор кунем ки барои тоҷикони олам сарваре ҳаст, баъд аз офаридгор сарваре ҳаст ки метавонад имрӯз тақдири ин миллатро ба тинҷиву оромӣ гаҳвора ҷунбонӣ кунад. саломат бошед, беҳтарин гуфтед муаллимаи азиз. фикр мекунам барои бинандаи азизи барномаи олиҳа бисёр ҷолиб аст бидонад ки гавҳар шарофзода бидуни илм, бидуни сиёсат чӣ гуна бону аст, чӣ гуна модар аст. аз ҳаёти оилавии худ мегуфтед. ман ба ифтихор мегӯям ки соҳиби ду духтари нозанин ҳастам. беҳтарин. шоҳписанд ва шоҳона. ва ду набира дорам, каёндухт ва ориёна. номҳои орионӣ. бале. ва дар хонавода ман модар ҳастам, нозбардор ҳастам. ва дар хонавода ман нафаре ҳастам ки хоҳиш мекунам ҳама фарзандҳо назди ман ноз кунанд. чаро хоҳиш мекунам? чунки ин умри ҷавон кам фурсат доштам ки бо онҳо бошам. ба илм сару кор доштам, ба корҳои давлатӣ сару кор доштам ва дар бисёр ҳолатҳо орзу мекунам ки фарзандҳо зиёдтар ноз кунанд. ман дар хонавода ана ҳамун модаре ҳастам ки ҳар куҷои дили фарзанд мекашад болои сарам бошанд. дар китфам мешинанд, дар балои сарам набираҳо мешинанд, ноз мекунанд, қаҳр мекунем бо набираҳо, баъзан дугонабозӣ мекунем, баъзан хоҳиш мекунанд ки мома биё китобхонӣ кунем, китобхонӣ мекунем. баъзан соати 1-2 шаб хобашон намебарад, мехезонанд, мома барои мо афсона бигӯ, афсона иншо мекунам, эҷод мекунам, субҳ механдам ба ҳоли доштаи худам. як ҳолати бисёр олӣ дорам дар хонавода ва ман аз ин чиз ифтихор мекунам. дар баробари кори давлатро, вазифаи бузург, масъулияти бузургро бардӯш доштанд ва ҳамзамон кори хонаро чӣ гуна вақт меёфтед, чӣ гуна ба анҷом мерасонед? ман бисёр шукрона мегӯям ки авлоди бисёр калон ҳастем ва ман ҳаргиз дар хонавода танҳо набудам. яъне фарзандои аппаҳом буд, аз бародарон меомаданд, дигару дигар. новобаста ба ин аслан ман танҳоиро намепарастам, зеро гирди дастурхони бисёр калони хонаводагӣ сер одам калон шудам, танҳоиро намепарастам. ман бештар хӯрокҳои миллиро мепарастам, бештар худам тайёр мекунам. ва ман дӯст медорам аслан ё чапотӣ ё кулчаҳои пушташон камтарак сӯхтагии танӯри тоҷикиро. ба кадом хотир? чунки аслан зеби дастурхони ҳар зани тоҷик бояд ҳатман чапотӣ ё як кулча бошад. чунки ин як баракати дигар аст. мисли оне ки дар хонавода китоб доштанд ва китобдор буданд, китобхона барои фарзандот дошта бошад, ин баракату роҳат аст. ана ҳамун чапотию кулчаам баракату роҳат аст. як садои тоҷикӣ дорад, як симои тоҷикӣ дорад, як овои тоҷикӣ дорад, як роҳату баракати тоҷикӣ дорад. худам бештар дӯст медорам ва хӯришҳоам худам тайёр мекунам. ҳар чизе ки ба дилам ҳаст. ҳатто тобистон дар хотир дорам вақте ки шакарови бо санг чикидагӣ мекардам, набираҳам мегуфтанд ки момаҷон
чаро вай кабудиҳоро ба дастат канда канда мепартоӣ, реза намекунӣ бо чаро кор? барои мо ҳам бисёр аҷиб аст. зеро ки момам мегуфт ки ман ҳамин савола ба момам дода будам ки момаҷон чаро корд намезанед инора? Гуфт ки бачаам корд ҳамон маззаша мегирад. акнун аз олимони тиб пурсидам, гуфтанд ки корд 50% витаминҳои алафҳоро мегирифтааст. барои ҳамин пирои хонадон ҳамона ба даст канда канда дар шакарови чикидагӣ мепардохтанд. ва манам ҳамин хел мекунам ва бачаҳоро гуфтам ки корд бачаам бемаззаш мекунад, маззааша мегирад. барои ҳамин ман мехоҳам ки шумо ҳамин хел тановул кунед, чун калон шуданд боз дар рӯзгор ба китобҳову сарчашмаҳо рӯбаро мешаванд, медонанд ки сабаб дар чӣ буд ки момашон ҳамин хел алафҳоро канда канда мепардохт. яъне ки ин насиҳати модар калон Бале. аз насл ба насл Бале, меравад. ва ин ҳақиқати ҳамон тиббӣ ҳаст. далел дорад. бале, далел дорад. ҳар чизе ки гузаштагони мо мегуфтанд дар пояи сарчашмаҳо мегуфтанд ва дуруст ҳам мегуфтанд. бофта набуд, афсона набуд, дуруст буд. зеро ҳар кадоми онҳо олим буданд. ё китобдор буданд, ё ҷамъ мешуданд, китобхонӣ мекарданд, ё дар суҳбати пирову олимон менишастанд. яъне аз ҳамин доираҳои фарҳангӣ дур набуданд. бале, чун аз фарҳанг гуфтед, аз таомҳои миллии тоҷикона гуфтед ва суҳбат доштем бо шумо, қаблан гуфтед ки ман сайёҳи дохилӣ ҳастам. ман ҳар як гӯшаи диёри азизамро дӯст медорам ва ба зиёрат ҳам меравам. кадом фасли солро дӯст медоред ва барои чӣ бештар сайёҳи дохилӣ ҳастед? ман қариб ҳама фаслҳоро дӯст медорам ва зиёдтар баҳорро дӯст медорам, зеро худам баҳорӣ ҳастам. баҳорро дӯст медорам ва ман фикр мекунам ки 4 фасли сол танҳо барои миллати тоҷик тақдим шудааст. зеботарин фаслҳое ҳаст ки дар дигар гӯшаҳои дунё ин фаслҳоро орзу мекунанд, ба қалам медиҳанд, рӯи коғаз мекашанд, расомон бале, орзу мекунанд ва ҳамин орзуҳои мардуми дунёро офаридгор барои мо ҳамчун биҳишти тоҷикон додааст ва пешвои муаззами миллат дар суҳбатҳошон ҳатман ёд аз гӯшаи биҳиштии диёри азизамон мекунанд ва даъват мекунанд ки ба қадри ин сарзамин ва ба қадри ин тинҷиву ободиву оромӣ бояд бирасем. чанд соли охир бо ташаббус ва дастгирии бевоситаи роҳбари давлат озмунҳои ҷумҳуриявии илм, фуруғи маърифат, фуруғи субҳи донои китоб аст ва Тоҷикистон ватани азизи ман роҳандозӣ шудааст ва иштирокчиёни ин озмун сину соли гуногун доранд. мехостам назари шуморо дониста бошам. бори дигар шарёнҳои хуни мардуми китобдору китобхонро такон доданд. бори дигар мардумро бедор карданд. бори дигар ба мардум гуфтанд ки дар ин тамаддуни нестшавии фарҳангҳову забонҳову арзишҳои миллӣ мо бояд ҳамчун миллати тамаддунофар оғози дунёро доштем, бояд аз зебогиву ҳусну ҷамолу латофату назокату бузургии ин миллат хабар дошта бошад. аз ин хотир илм фуруғи субҳи донои китоб аст. бубинед, таконро бубинед ки аз хурд то бузург китоб мехонад. як такони бисёр ҷиддӣ аст. медонед ҳолатҳое буд ки китобро аз дасти мо гирифтанд, қаламро гирифтанд, хатро гирифтанд аз мо, хатро гирифтанд, фарҳангро гирифтанд, ба тамоми арзишҳои миллии мо оҳиста оҳиста теша мезаданд. ва хушбахтона чун мо истиқлолият ваҳдатро ба даст овардем ва як фарзанди фарзонаи миллат ки сартопо тоҷик аст, дар хонаводаи тоҷикӣ тарбия ёфтааст, аз модари меҳрубону маҳбуби тоҷикӣ панда насиҳат гирифтааст, аз падари гиромӣ панди ҷавонмардӣ гирифтааст. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллате ҳаст ки қариб тамоми арзишҳои миллӣ аз байн мерафт. ва ин озмунҳое ки шумо номбар кардед бори дигар бедор кардан ва бори дигар ба худ овардани миллат аст. саломат бошед. ташаккури зиёд. ҷаҳони сипос муаллимаи азиз. ташаккур ки вақт ёфтед ба барномаи мо омадед. дар интиҳои барнома ба шумо низ
барои чунин суҳбати самимию заминӣ пеш аз ҳама миннатдории худро баён мекунем. бигзор ҳамеша саломату сарбаланду муваффақ бошед, ҳамеша дар ҳалқаи наздикону пайвандону наберагон бошед, чун барои модари тоҷик аз ҳама давлати бебаҳо ин дар ҳалқаи наздикону пайвандон будан аст. ҳамеша чунин бадавлат бошед, ҳамеша чунин зебо бошед, бо чунин чеҳраи зебои тоҷикона ва бо пироҳани зебои тоҷикона бошед. зинда бошед. саломат бошед. хуш омадед муаллимаи азиз. бинандаҳои азиз, ин ҷо расидем ба фарҷоми барномаи олиҳа. ёдовар мешавем ки меҳмони имрӯзаи барномаи мо буданд яке аз чеҳраҳои намоёни илму маориф ва сиёсат, вакили маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон шарофзода гавҳар. хайр, бинандаҳои азизи дилу дида, то барномаҳои баъдӣ сиҳатманду пирӯз бошед.